Ҳамватанони азиз, ин видеообращенияи ман барои ҳамаи шумо, азизони дил. Вақтҳои охир дар саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна гапу видеову аксҳои иғвоангез нисбати ман паҳн мегардад, ки воқеъ надорад. Бале, ман иқрор мешавам, ки чанд соли пеш ҷавон будаму ҳар гуна видеову аксҳову суханҳои қабеҳ мегуфтам ва бо мурури айём хатои худамро фаҳмидаму пушаймонам ҳастам. Бале, пушаймонам ҳастам, ба хотире ки ман як зан ҳастам, духтари тоҷик ҳастам ва духтари тоҷик ин гуна рафтору ин гуна суханҳо аз одоби духтари тоҷик дур будам, дур будааст. Яъне, дӯстони азиз, ман тамоми видеову аксҳову суханҳое ки қабеҳе ки мегуфтам, аз саҳифаи худам кур кардам. Ва чанд соли пеш ман хеле духтари лоғар будам ва худатон, ҳар як инсон бо мурури замон ва сол ба сол дигар мешавад, инро худатон мебинед. Ва маълумоте аз Ютуб, Фейсбук, аз ин саҳифаҳо надорам. Ҳар саҳифае дар Фейсбуку Ютуб ҳаст, онҳо қалбакӣ ҳастанд. Ман танҳо як саҳифа дорам дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ин Инстаграм аст. Ман ҳар як акс мегирам, видео мекунам, дар саҳифаи худам, дар Инстаграми худам мегузорам. Ва аз ҳамватанони азиз, аз ҳамаи шумо узр мепурсам ба он хотире ки ягон сухани қабеҳ гуфта бошам ё ин ки ягон видеои ман ба иззати нафси шумо расида бошад. Аз ҳамаи шумо узр мепурсам ва кӯшиш мекунам, ки дар оянда дар тӯю маъракаҳо бо либоси миллии худ, ки зеби ҳар як бонуи зебои тоҷик аст, ба бар намоям ва эҳтироми онро дошта бошам. Ман аз кормандони ҳифзи ҳуқуқ изҳору сипосу миннатдории худро баён мекунам, ки роҳи каҷу беодобии мо ҷавононро сари вақт мегиранд. Ва, дӯстони азиз, дар охир гуфтаниам, ки ба ҳама санъаткорон, ба ҳама блогерон, ба ҳама гулдухтароне, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ кор ва фаъолият мекунанд, ба онҳо гуфтаниам, ки бояд мо як тавре бошем, ки дар оянда ҷавонон аз мо ибрат гиранд. Дари тавбаи Худованд ҳама вақт барои бандааш боз аст ва ман аз фурсати муносиб истифода бурда мехоҳам як зани боодоб, бомаърифат, хушгуфтор, хушрафтор бошам ва як зане бошам, ки номбардори миллати худ, номбардори оилаи худ бошам. Боқӣ дар амони Худованд бошед. Худованд нигаҳбон бошад. Худованд ҳамавақт Тоҷикистони мо ҳамин хел тинҷу осуда бошад.